маркази тиббии диамед хизматрасонӣ бо сифати тиббиро пешниҳод менамояд. дуруди маркази тиббии диамед нисоратон бод. мехоҳем дар бораи хизматрасониҳое ки дар базаи маркази мо дар суроғаи шаҳри душанбе кӯчаи карамов 29 ба мизоҷон пешниҳод карда мешаванд ба шумо каме маълумот диҳем. дар маркази тиббии диамед шӯъбаи статсионарӣ бо 12 палата мавҷуд буда дар инҷо барои маризон 24 кати хоб гузошта шудааст. марказ ҳамчунин 4 шӯъбаи ҷарроҳӣ дорад ки бо навтарин таҷҳизоти тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. табибони бо таҷрибаи марказ ҳамарӯза дар инҷо амалиётҳои гуногуни ҷарроҳиро бо муваффақият анҷом медиҳанд. дар шӯъбаҳои ҷарроҳӣ амалиётҳои ҷарроҳии меъда, рӯда, узвҳои занона ва дигар узвҳои дохилӣ гузаронида мешаванд. маризон ҳамчунин аз хизматрасониҳои ортопедӣ низ истифода бурда метавонанд. дар базаи шӯъбаи статсионарӣ ҷарроҳии пластикӣ низ гузаронида мешавад. дар марказ баҳри маризон шароитҳои беҳтарин фароҳам оварда шуданд. беморон пас аз ҷарроҳӣ бо табобат ва нигоҳбини махсус фаро гирифта мешаванд то ҳарчи зудтар саломатиашон барқарор гардад. имрӯз клиникаи диамед яке аз клиникаҳои муосири ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта бо мутахассисони баландихтисос фаъолияташро пеш бурда истодааст. клиникаи мо аз шӯъбаи дармонгоҳӣ ва шӯъбаи ҷарроҳӣ иборат мебошад ки дар шӯъбаи ҷарроҳӣ амалиётҳои соҳаи гинекология, ортопедия, урология, проктология ва ҷарроҳии умумӣ гузаронида мешавад. ҳар як палата мабраз ва ҳамоми худро дорад. ба беморон дар як рӯз 3 маротиба хӯроки гарм пешниҳод мешавад. дар маркази тиббии диамед ҳамчунин шӯъбаи ташхиси нурӣ, лучевая диагностика бо дастгоҳҳои муосири КТ, МРТ 1,5 Тесла, маммография, рентген ва УЗИ Доплер низ мавҷуд буда ташхиси бемориҳоро осон мегардонад. Клиника «Диамед» – это многопрофильный медицинский центр, в котором предоставляются услуги более 20 врачей. Наши врачи помогут вам установить диагноз, провести лабораторную диагностику, при необходимости назначить дополнительные методы исследования. В нашем центре работают более 20 врачей, такие как кардиологи, инфекционисты, педиатры, ревматологи, гастроэнтерологи и много других специальностей. Если вам необходимо получить помощь профессионального врача, вы можете обратиться в нашу клинику, где в одном здании вам проведут лабораторную диагностику. Вы можете воспользоваться услугами визуального центра и получить все необходимые услуги по диагностике и лечению, не выходя из здания. дар шӯъбаи амбулатории маркази тиббии диамед бошад табибони бо таҷриба ки дар самтҳои гуногуни тиб тахассусманд мебошанд ба мизоҷон бо касбияти баланд хизмати бо сифати тиббӣ мерасонанд. ҳазорон нафар мизоҷон дар сартосари ҷумҳури маркази тиббии диамедро интихоб мекунанд, зеро дар инҷо хизматрасониҳои тиббӣ бо сифати баланд пешниҳод карда мешаванд. диамед бо табибони баланд ихтисос ва хизматрасонии аъло сифати тиббияш эътимоди мардумро ба даст овардааст. ҳамкасбони азиз, аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи шуморо бо фарорасии иди касбии табибон табрик намуда ба ҳамаи шумо саломатӣ ва бурдбориҳоро таманно дорам. дар маркази тиббии диамед ташхиси биопсия дар зери назорати УЗИ, ҳамчунин УЗИ асабҳои периферӣ, узвҳои такя ва ҳаракати болоӣ ва поёнӣ, УЗИ тораҳои асаб гузаронида мешавад. В преддверии Дня медицинского работника хочу поздравить всех медиков страны с наступающим праздником и пожелать вам прежде всего здоровья, потому что только здоровый врач может оказать полноценную, высококвалифицированную помощь своим пациентам. ҳазорон нафар мизоҷон дар сартосари ҷумҳури маркази тиббии диамедро интихоб мекунанд, зеро дар инҷо хизматрасониҳои тиббӣ бо сифати баланд пешниҳод карда мешаванд. диамед бо табибони баланд ихтисос ва хизматрасонии аъло сифати тиббияш эътимоди мардумро ба даст овардааст.